нашриёти ирфон китоби алихон икромӣ коршиноси суддии тиббиро бо номи чанголи аҷал нашр кардааст ки паҳлӯҳои норӯшани бархе ҳодисаҳои нохуш ё кушторҳои пурсарусадо, марги ногаҳонӣ дар артиш, қатли хешовандон, оқибати мастӣ ва бархе ҳодисаҳои дигари пурсарусадои солҳои ахирро рӯи чоп овардааст. яке аз қиссаҳое ки алихон икромӣ аз таҷрибаи кории суддиву тиббиаш навиштааст такондиҳанда аст. матбуот ҳам дар бораи марги сарбози панҷрӯза бахтиёр қурбонмадов дар яке аз қисмҳои ҳарбии водии рашт гузориш дода буд. алихон икромӣ ки аз лаҳзаҳои нахустин дар ин парванда ширкат доштааст ба радиоозодӣ гуфт ин ҳодиса соли 2016 яке аз пуровозатарин ҳодисаҳои соли ҷорӣ буд ва ӯ ба хотири рафъи овозаҳо ба далелҳои воқеӣ ин китобро ба хонандагон пешниҳод кардааст. ӯ менависад бахтиёр қурбонмадов моҳи апрели соли 2016 аз шаҳри кӯло ба водии рашт барои хизмат рафт. ин сарбоз ба гуфтаи муаллиф талош дошт аз оғоз мувофиқ ба оинномаву талаботи артиш амал кунад. аз рӯи имконият бо модар ҳам телефонӣ дар тамос буд. тамоси охирини онҳо шоми 18 апрели соли 2016 буд. баъди занги кӯтоҳи писар ва садои фарёди афсаре суҳбат қатъ шуд. занги баъдие нафаре аз модар дархост кард ки ба касе дар бораи ин суҳбат лаб накушояд. эҳтимолан сарбози соҳиби телефон метарсид ки аз ҷониби афсарон сарзаниш мешавад. муаллифи китоб мегӯяд хонаводаи қурбонмадов исрор мекард ки писарашон аз зери латукуб фавтидааст ва дар саҳни ҳавлӣ атрофи ҷасадро бо матоъ печонда дар ҳузури бародарон ва хешони маҳрум муоина намуданд. наздикони сарбоз ки аз як ташхис дарак доштанд он замон дар суҳбат ба радиоозодӣ гуфтанд ки фарзанди онҳо на аз дарди қалб балки дар пайи латукуб фавтидааст. аммо алихон икромӣ мегӯяд баъди ташхис маълум шуд ки сарбоз осеби пӯшидаи қафаси сина, хунрезӣ дар бофтаҳои нарми сатҳи пеши қафаси сина ва монанди инро дошт. ӯ мегӯяд ки баъди санҷишҳо сарбозон иқрор шуданд ки сарбозро сержант саидмурод табуров як муш задааст. ҳамин зарба кофӣ буд ки сарбоз ҷон дод. алихон икромӣ нашри тафсилоти қиссаҳои мармуз ва фоҷиаборро ки худ дар таҷрибаи чандсолаи кориаш таҳқиқ кардааст хеле муҳим мешуморад. ин саҳме дар рушди адабиёти криминалистии тоҷикистон аст ки то кунун таҷрибаи бозгӯи қиссаҳои доғу воқеаҳои ҷиноятҳои мармузро надорад. ҳадаф аз навиштани ин китобҳои пештара чанд аст. якум пешама ба забони давлатӣ, чунки ба ҳама маълум аст солиёни дароз мо тибби судиро аз китобҳое ки дар аврупо чоп мешаванд ба забон рӯзӣ тарҷима мешаванд ё дар худи русия тарҷима мешаванд аз замон меёфтем. адабиётамаш ба рӯз аст. зимнан муаллифи китоб мегӯяд ки ӯ аз гузоришҳои радиои озодӣ дар бораи марги бахтиёр қурбонмадов зиёд истифода кардааст. ин нуҳумин китоби алихон икромӣ коршиноси собиқадори суддии тиббӣ аст ки бо теъдоди 300 нусха нашр шудааст. ҳарчанд доираи истифода ё хонандаи ин китоб маҳдуд аст, ӯ умедвор аст ки рӯзе метавонад шакли электронии китобашро барои мутолиаи доираи васеъи хонандагон нашр кунад.